Ассалому алайкум тамошобинони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом тақдим мегардад. Инак имрӯз дар барномаи мо тамошо кунед. ташкили рӯзи дарҳои кушод, шиносоии наврасону ҷавонон бо шароити хизмати афсарону сарбозон ба баланд бардоштани тарбияи ҳарбӣ ва тандурустии онҳо таъсири калон мерасонад. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши нахустини барнома. дар доираи чорабиниҳои бахши ҷавонон ва варзиши мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен дар қисми ҳарбии 05-172 вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон мустақар дар шаҳри Панҷакен рӯзи дарҳои кушод баргузор гардид. дар ин чорабинӣ хеле муҳим намояндагон аз кумиҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиа ва садҳо нафар ҷавонон ба қисми низомии 05-170 ташриф оварда нахуст бо шароити хизмати сарбозон ва афсарон шинос шуданд. ҳайати қумандонии ин қисми низомӣ ба иштирокчони рӯзи дарҳои кушод онҳоро бо ҷойи хоб, ҷойи истироҳат, фароғат, анборҳо, ҳаммом ва дигар иншооти иловагие ки барои баландбардоштани сатҳи зиндагии маишӣ ва хизмати низомии афсарону сарбозон нигаронда шудааст шинос кард. таъкид гардид ки воқеан ҳам дар доираи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи кишвар муҳтарам Имомалӣ Раҳмон, шароитҳо дар ҳамаи қисмҳои низомии ҷумҳурии Тоҷикистон сол то сол беҳтар мегардад. аз ҷумла дар қисми низомии 05-170 барои афсарону сарбозон ҳамаи шароитҳо фароҳам оварда шудааст. ҷавонон бо чашмони худ диданд ки чӣ тавр дар қисмҳои низомӣ барои сарбозон шароитҳои мусоид вуҷуд дорад ва онҳо низ ифтихор карданд ки мин баъд ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар ворид гардида қарзи муқаддаси хешро сарбаландона иҷро менамоянд. муовини раиси шаҳри Панҷакен Санъат Тоҳирзода зимни суханронии хес аз иштирокчони рӯзи дарҳои кушод хоса ҷавонон даъват намуд ки онҳо бояд ватани хешро дӯст доранд, барои ҳифзи марзу буми ватан ва хизмати аскарӣ ҳамеша омода бошанд. дар ин чорабинӣ хеле муҳим ки ҳадафи асосии он баландбардоштани тарбияи ҳарбӣ ва тандурустии ҷавонон буд. иштирокчони он бори дигар ҳамдигарро бо 30-мин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон табрику таҳният намуданд ва изҳор доштанд ки мин баъд ба сафи қувваҳои мусаллаҳ ворид гардида барои ҳифзи ватани азизамон Тоҷикистон ва ободиву шукуфоии он бо як садоқати баланд хидмат мекунанд. бо иқдоми мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ва супориши раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бахшида ба 30-солагии таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар қисми сарҳадбонии 0203 ва ҳамаи дидбонгоҳҳои сарҳадии шаҳри Панҷакент барои афсарону сарбозон дастурхони идона ва чорабиниҳои фарҳангӣ ташкил карда шуд. муовини раиси шаҳри Панҷакент Санъат Тоҳирзода ба қисми сарҳадбонии 0203 ташриф оварда ҳайати афсарону сарбозонро аз номи раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ба муносибати 30-солагии таъсисёбии артиши миллии кишвар табрику муборакбод намуд. ҳамзамон баромадкунандагон аз таърихи таъсиси нерӯҳои мусаллаҳ, ҷонбозиҳои афсарону аскарон барои барқарор кардани сохти конститутсионӣ, ҳифзи марзу буми кишвар, таҳкими онҳо дар солҳои истиқлол ёдоварӣ шуда, як гурӯҳ афсарон ва аскарон бо сипосномаи тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида шуданд.
ҳамзамон муовини раиси шаҳри панҷакент санъат тоҳирзода аз дидбонгоҳи дигари сарҳадии шаҳр дида намуда бо афсарону сарҳадбонон мулоқот намуд ва онҳоро аз номи раиси шаҳр ба муносибати ин санаи фархонда табрику муборакбод намуд. Маврид ба зикр аст ки дар ҳамаи дидбонгоҳи сарҳадӣ ба муносибати 30-мин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳ дастурхони идона ва барномаҳои фарҳангӣ ташкил гардида муовинони раиси шаҳр ва кормандони масъули дастгоҳи раиси шаҳр сарҳадбононро бо ин санаи фархонда самимона шодбош гуфтанд. ҳамзамон дар ин рӯз волидон ва оилаҳои сарбозоне ки ҳангоми хидмати ҳарбӣ ҳалок шуданд аёдат карда шуда ба онҳо кӯмаки моддии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дастрас карда шуд. масъалаҳои омодагӣ ба кишту кори баҳорӣ дар машварати кории муовини раиси шаҳри Панҷакент Хушвақтзода Эркин бо иштироки роҳбарон, масъулон ва мутахассисони соҳаи кишоварзӣ баррасӣ гардид. гузориши хабарнигорони мо дар ҳамин бора. дар толори хурди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент таҳти роҳбарии Хушвақтзода Эркин муовини раиси шаҳр ҷаласаи корӣ оид ба омодагии замин ба кишти баҳорӣ, кишти барвақтии картошка ва дигар масъалаҳои кишоварзӣ доир гардид. дар маҷлис раисони хоҷагиҳои кишоварзӣ, саҳмдорон ва раисони ҷамоатҳо иштирок доштанд. Хушвақтзода Эркин қайд намуд ки мо бояд дар заминаи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати таъмини амнияти озуқаворӣ роҳнамоиҳои муовини аввали раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Раҷаббой Аҳмадзода ба кишти барвақтии картошка шурӯъ намоем. аз раисони ҷамоатҳо дар мавриди заминҳои омода буда ва миқдори тухмиҳои кишт мешуда пурсон шуда илова намуд ки дар наздиктарин фурсат аз рафти кишти барвақтии картошка боздид ба амал хоҳад овард. муовини раиси шаҳр масъулинро вазифадор намуд то ҷиҳати саривақт оғоз намудани кишти картошка ҳама тадбирҳои заруриро роҳандозӣ намоянд ва агар миқдори тухмиҳо ба рӯи кишт кам бошад мақомот омода аст ба онҳо ҷиҳати дастрас намудани тухмӣ кӯмак расонад. дар заминҳое ки норасоии об ба мушоҳида мерасад он бартараф карда мешавад. ба иттилои дафтари матбуотии раиси шаҳри Панҷакент имсол дар хоҷагиҳои ҷамоати деҳот тасмим гирифтанд ки бештар картошкаи барвақтӣ шинонанд. бо истифода аз рӯзҳои офтобӣ кишти картошка бошад вусъат меёбад. дар маҷмӯъ ин баҳор кишоварзони шаҳри Панҷакент ба нақша гирифтанд ки дар 3900 гектар замин картошка кишт намоянд. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Хаём Ҷураев. гурӯҳи кории маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри Панҷакент ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои мақомотҳои болоӣ ва раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ дар бозори марказӣ вобаста ба таъмини амнияти санитарӣ санҷиши соҳавӣ гузаронданд. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои хадамоти назорати давлатии санитарию эпидемиологии ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндагии ин хадамот дар вилояти Соғд ва вазифагузориҳои раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз тарафи гурӯҳи кории маркази назорати давлатии санитарӣ ва эпидемиологии шаҳри Панҷакент бо роҳбарии директори марказ Амриддин Темиров вобаста ба таъмини амнияти санитарӣ ва эпидемиологӣ дар бозори марказии шаҳри Панҷакент санҷиши соҳавӣ гузаронида шуд. дар ҷараёни санҷиш аён гардид ки дар бозори марказӣ соҳибкорону фурӯшандаҳои алоҳида талаботи санитариву эпидемиологиро пурра риоя наменамоянд. болои маҳсулоти хӯрокворӣ аз ҷумла нону самбусаҳо, моҳӣ, анвои шириниҳо, маҳсулоти гӯштӣ бо матоъу салафанҳои махсус пӯшонида нашудааст. илова бар ин дар вақте ба харидорон пешниҳод намудани маҳсулоти хӯрокворӣ истифодаи дастпӯшакҳои махсус ба мушоҳида намерасид. роҳбари гурӯҳи санҷишӣ Амриддин Темиров ба
соҳибкорону фурӯшандаҳо ва масъулини бозори марказӣ дар бораи бартараф намудани ин камбудиҳо дастуру супоришҳо дод ва изҳор дошт ки бояд дар бозори марказӣ талаботи амнияти санитарӣ қатъиян риоя гардад. мавриди зикр аст ки аз тарафи кормандони маркази назорати давлатии санитарӣ ва эпидемиологии шаҳри Панҷакен дар соли 2022 нисбат ба 379 нафар соҳибкорону тоҷирон ва дар моҳи январи соли 2023 нисбат ба 45 нафар соҳибкорону фурӯшандагон барои қонуншиканиҳо вобаста ба таъмини амнияти санитарӣ парвандаҳои маъмурӣ тартиб дода шуда онҳо таносубан ба маблағи 116384 сомонӣ дар соли 2022 ва 12308 сомонӣ дар моҳи январи соли 2023 ҷаримабандӣ шуданд. дар ҷараёни санҷиши соҳавӣ мудири шӯъбаи санитарии маркази назорати давлатии санитарӣ ва эпидемиологии шаҳри Панҷакен Бомулло Усмонов бори дигар қоидаҳои фурӯши маҳсулоти нонӣ ва гӯштиро шарҳу изоҳ дод. дар бозорҳо нон бояд болош пошида ё маҳкам бошад. корманд бояд аз муоини тиббӣ ҳатман гузашта бошад. қоидаи нигаҳдории нон ва дигар маҳсулотҳои хӯрокворӣ бояд ҳатман донад. баъд ба савдо машғул шавад. албатта ин тарзи нигаҳдорӣ ин хел нон дуруст аст. бояд дар оянда шумо низ ин хел нигаҳдорӣ кунед, баъд ба фурӯш баред. инҳо мумкин нест аз ин хел тарз нигоҳ доштан. ضمن صحبت هم فروشندگان و هم خریداران با ما اصرار داشتند که واقعاً تامین امنیت سانیتری و اپیدمیولوژی و پیشگیری بیماری‌های سرایتی همطرفه مساعدت می‌کند. از قدیم یک گموندگی بودگی گروی سلامتی ما پیش از اون که یک از طلاق کنیم اول از خودم رو تازه بدانم در کار من ناز میدونم که همه کارکنای بازار خود ما با فراشی بازار اهمیت نمیدیم ما خودم حرکت میکنیم جای کارمای تازه نگاه داریم تازگی نباشه اونجا البته کسلای هر گونه پهن میشه البته بازار این جایی که هر خیلی آدم‌ها در اونجا میبرن آدم‌ها از مهمونان در اونجا میبرن راههای دور میبرن من خودم شاهد هستم که همین کارکنان من همین سانیتری خودی بازار و سانیتسانسیا و بایتاری هم من ناز بدونم که جاشون جو کار میکنن نماینده هاشون آمده نظارت کرده گذاشته میرن آمده محصولات نگاه میکنن چگونه به صفت محصولات به اهمیت میدن از همینو برای تشخیص برده باز آمده میفهمن که آیا فروشد یا نه مثلا ترکیبی و چخیل مثلا دارویی ترکیب و چخیل مثلا من همین داروی هر خیلی میانزن که اما فاز سلی تری دیگر همین نسبتی در ترکیبی همین خوراک همین البته همه وقت سنجش کرده همین کارها ضرور است البته ضرور است 100% ضرور است. دиректори маркази назорати давлатии санитарӣ ва эпидемиологӣ Амриддин Темиров зимни мусоҳиба таъкид намуд ки ҳадафи асосии мо пеш аз ҳама таъмини амнияти санитариву эпидемиологӣ дар қаламрави шаҳру деҳоти Панҷакен мебошад. дар асоси супориши маркази назорати давлати санитарии эпидемиологии вилояти Суғд ва супориши муҳтарам раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода мо дар бозорҳо тасмим гирифтем ки рейдҳои муштарак гузаронем оиди таъмини амнияти санитарии эпидемиологии аҳолӣ. дар вақти гузарондани рейди муштарак маълум гардид ки дар баъзе ҷойҳо талаботи санитарии эпидемиологӣ нисбати фурӯши маҳсулотҳои хӯрока риоя карда намешавад. мо ба соҳибкорон тавсия додем ки дар оянда риоя намоянд ва дар ҷои номуқаррар савдо накунанд. талаботҳои кодекси тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон ва қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъмини амнияти санитарии эпидемиологии аҳолӣ нисбати соҳибкороне ки ба вайронкунии ин талаботҳо роҳ медиҳанд чораҳои маъмурӣ андешида мешавад. аз тарафи кормандони маркази назорати давлати санитарии эпидемиологии шаҳри Панҷакен нисбати қонуншиканиҳое ки дар самти таъмини амнияти санитарии эпидемиологӣ ошкор гардидааст
санад тартиб дода, протоколҳои маъмурӣ тартиб дода ҷарима бандӣ карда шуда. ин санҷишҳои муштарак дар бозорҳои ҳудуди шаҳру деҳоти Панҷакен ва дар мағозаҳои хӯрокворӣ ба нақша гирифта шудааст. бемориҳои сироятӣ дар мағозаҳо, дар ошхонаҳо, дар бозорҳо аз тарафи маркази назорати давлати сентари эпидемиологии шаҳри Панҷакен пешниҳодҳо равона карда шудааст ва оиди иҷрои ин пешниҳодҳо аз тарафи кормандон санҷишҳо гузаронида истодааст. соҳибкорон, роҳбарони муассисаи ташкилотҳо, бозорҳо ва ошхонаи чойхонаҳо ин пешниҳодҳои моро қабул карда баҳри ислоҳи ин камбудиҳо мебошанд. дар хотима ҳамин нуктаро таъкид месозем ки аз тарафи кормандони маркази назорати давлатии санитарӣ ва эпидемиологии шаҳри Панҷакен дар соли 2022 ба миқдори 214,34 килограмм ва дар моҳи январи соли 2023 ба миқдори 52 килограмм маҳсулоти муҳлати истеъмолияшон гузашта ва пассифат, ошкор ва фурӯши онҳо манъ карда шуд. таъкид гардид ки дар соли 2023 фаъолияти марказ дар самти таъмини амнияти санитариву эпидемиологӣ мунтазам густариш дода мешавад. дар партави дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вазифагузориҳои раиси вилояти Суғд аз тарафи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои нав тадбирҳои мушаххас амалӣ шуданд. соли 2022 дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ дар шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд дар масоҳати 2165 гектар шолӣ кишт карда шуда, аз он 14696 тонна ҳосил ба даст овардаанд. тибқи маълумот ҳосилнокӣ аз ҳар як гектар 65 сентнериро ташкил медиҳад. соли равон бошад хоҷагидорон нақша доранд ки заминҳои навро ба гардиши кишоварзӣ ворид намуда, майдони кишти шолиро 140 гектар зиёд намоянд. истифодаи босамари замин ва ба гардиши кишоварзӣ баргардонидани заминҳои партову санглох ба он боис мегардад ки дар баробари иҷро шудани дастуру супоришҳои роҳбарияти олии давлату мамлакат инчунин ба боло бурдани иқтидори содиротии мамлакат низ замина гузорад. тадбири мазкур дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд аз ҷумла дар шаҳри Панҷакен низ бо маром идома дошта, хоҷагидорон чунин заминҳоро марҳила ба марҳила ба гардиши кишоварзӣ ворид менамоянд. ҷамоати деҳоти хурмии шаҳри Панҷакен дар соҳили рости дарёи Зарафшон воқеъ буда, сокинони 11 деҳа асосан ба шолипарварӣ машғул мебошанд. дар тамоми шаклҳои хоҷагидорӣ мардуми ҷамоати деҳоти хурмӣ қариб ба масоҳати 500 гектар шолӣ кишт мекунанд. ҳозир мо қарор дорем дар мавзеъҳое ки замин солҳои пеш ҳамчун замини ғайри кишоварзӣ истифода мешуд, зери об хобида буд. дар ин мавзеъҳо ҳозир корҳои ободонӣ рафта истодааст. ҳамасола дар ин заминҳо сокинон дар масоҳати беш аз 500 гектар навъҳои гуногуни шолӣ аз қабили девзира, авангард, панҷрод умуман 10 навъи шолиро кишт намуда, аз ин ҳисоб рӯзгорашонро пеш мебаранд. ин заминҳое ки ҳоло дар навор мебинед чандин сол боз бекорхобида ва аз гардиш боз монда буданд. тибқи дастуру супоришҳои роҳбарияти олии мамлакат ва дастгириҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғду шаҳри Панҷакент бо ҷалби техникаҳои ташкилоту муассиса ва соҳибкорон дар ин мавзеъ заминҳо обёрӣ карда шуда, даҳҳо нафар сокинон ба шоли мавсимӣ фаро гирифта мешаванд. дар баробари соҳил мустаҳкамкунӣ як қатор заминҳои нав кушода шуда истода, дар баробари кушода шудани заминҳои нав ҷойҳои нави корӣ пайдо шуда истодааст ва дар баробари кушода шудани заминҳои нави шолӣ дар оянда боз дар бозор амнияти озуқаворӣ бо зиёдтар мегардад. соли 2022 саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоати деҳоти хурмӣ
дар 450 гектар шолӣ кишт намуда ба миқдори 3235,000 тонна шолӣ ба даст оварда ҳам дар таъмини рӯзгори хеш ва ҳам дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳм гузоштанд. бозорҳои шаҳри Панҷакент ва ноҳияҳои гирду атроф асосан аз ҳисоби биринҷи сокинони ин ҷамоат таъмин мегардад. ҳамасола бо дастгириҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент дар соҳили рости дарёи Зарафшон 40-50 гектар замини нав ба гардиш ворид карда мешавад, ки дар таъмини сокинон бо ҷои кор замина мегузорад. дар асоси супориши пешвои муаззаи миллат ки ҳамасола таъкид мекунанд аз тамоми имкониятҳо истифода бурда барои таъмин намудани мардум бо ҷои корӣ иқдомҳо пайваста рафта шуда истодааст. бо дастгирии ҳукумати вилоят, мақомоти иҷроии ҳокими давлати шаҳри Панҷакент аз тамоми имкониятҳо истифода шуда истодааст. ҳамасола 40-50 гектар заминҳои нави корам кушода шуда истодааст, ки ин барои бо ҷои кори доимӣ таъмин шудани мардуми ҷамоати деҳот мебошад. дар вохӯрии намояндагони мақомоти маҳаллӣ бо кишоварзону масъулон гуфта шуд, ки соли 2023 боз обёрии 50-60 гектар замин ба нақша гирифта шудааст. шуро аз ҳоло дар мавзеъҳои хафноки минтақа корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ вусъат дода мешавад. ба андешаи мутахассисони соҳа барои 1 гектар заминро ба гардиши кишоварзӣ ворид намудан беш аз 20 000 сомонӣ маблағ сарф мегардад. бо назардошти он ки зимистони имсола сербориш омаду баҳор эҳтимолияти баландшавии сатҳи оби дарёҳо пешбинӣ мекардад, мебояд тамоми сохторҳои лозима ба мустаҳкам намудани мавзеъҳои хафнок ҷалб гарданд. айни замон дар ҷамоати деҳоти Хурмӣ 11 деҳа вуҷуд дорад. ҳамаи мардуми ҷамоати деҳоти Хурмӣ бо ҷои корӣ асосан шоликорӣ машғул буда аз ин мавзеъҳо кор карда ҳосил гирифта зиндагиашонро пеш мебаранд. дар доираи эълон гардидани солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат дар мамлакат дар ҷамоати деҳоти Хурмӣ 12 коргоҳҳои хурди коркарди шолӣ сохта ба истифода дода шудааст. дар назар аст, ки то истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи тадбирҳои ободонии бунёдкорӣ дар ҳудуди ҷамоат боз 10 коргоҳи нави коркард ва бандубасти шолӣ бо таҷҳизонидани дастгоҳҳои замонавӣ сохта ба истифода дода мешавад. ин омил боис мегардад, ки сокинон бо ҷои кор таъмин гарданд. тибқи супоришҳои пешвои муаззаи миллат мардуми ҷамоати деҳоти Хурмӣ кӯшиш дорад, ки ба муносибати 35-солагӣ ва дар соли 2023 ҷамъоварӣ ҳосили ба даст меоварданашонро наздики 4000 тонн расонанд ва таъминоти амнияти озуқаворӣ зиёдтар таъмин гарданд. умуман сокинону саҳмдорон ният доранд дар соли 2023 беш аз 4000 тонна биринҷ истеҳсол намуда дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми назаррас гузоранд. ҳамин аст, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста барои рушди соҳаи кишоварзӣ, махсусан ба гардиши кишоварзӣ баргардонидани заминҳои солҳо боз бекорхобида барномаҳои махсус қабул намуда масъулинро барои ин амал муваззаф мегардонад. фароди раҳмат, шаҳри Панҷакент, барои барномаи ахбор. тамошобинони азизу арҷманд, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии пайғом ба анҷом мерасад. то барномаҳои навбатӣ саломату сарбаланд бошед. хайр.